бо масъалаи рушди соҳаи боғдорӣ таи солҳои охир дар мамлакат як қатор барномаҳои давлатӣ оид ба рушди соҳа роҳандозӣ гашта, бунёди майдону боғу тогзор ба маротиб зиёд мегардад ва нишондиҳандаҳои содиротии меваҷот низ сол то сол боло меравад. хоҷагии ниҳолпарварӣ низ дар бунёди боғу тогзори намунавӣ ва дорои ҳосили баланд саҳми арзанда дорад, зеро қабл аз бунёди боғу тогзор барои деҳқонон пеш аз ҳама интихоби ниҳоли дарахтони мевадиҳандаҳои хушсифату бозоргир лозим меояд, ба он хотир ки боғдорон манфиати хуб ба даст оранд. хоҷагии ниҳолпарварӣ ба номи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи шаҳри Нав аз зумраи хоҷагиҳое мебошад ки ба парвариши ниҳолҳои гуногуни мевадиҳанда ва токи ангур машғул аст. имсол хоҷагии мо зиёда аз 135 000 дона ниҳолҳои ҳархела тайёр намудааст барои пешкаши боғбунёдони давлатамон. ниҳолҳои мевадиҳанда қариб 40 нав зиёд мебошад. имрӯза ба талаботи имрӯза мо нигоҳ карда мана инҷа ниҳолҳои нодир, яъне Павлония, Каталака гуфтаги ниҳолҳо тайёр кард ки ин дар оянда дар кор мешуда. мо беғарзи ино бо ниҳолҳои ҳозира мана Сасна, Туя компактни, Можжавелник, Кипарис ҳозир имрӯза талабота нигоҳ карда тайёр карда истодаем. аз ҳамуно ҳам мо гуфта бо пешниҳод карда метавонем ки ниҳолҳои мо аз ҳамун касалиҳои зараррасон тоза мебошад, бо хуби стандартӣ мебошанд. дар ин хоҷагӣ деҳқонон асосан ба парвариши ниҳолҳои дарахтони мевадеҳ ва токи ангур машғул мебошанд ки он се марҳиларо дар бар мегирад. аввалан тухми ниҳолро мешинонанд, соли дуюм баъди қомат рост кардан онро пайванд мекунанд. баъди ин амал пас аз як сол ниҳол барои шинондан омода мегардад, яъне барои парвариши як ниҳол 3-4 сол заҳмат мекашанд. бо чунин тартиб ҳамасола кишоварзон то 200 000 бех ниҳоли себунок, шафтолию зардолу, бодому чормағз, гелосу олу ва дигар навъҳои ниҳолҳои мевадиҳандаро омода карда пешниҳоди харидорон менамоянд. акнун ҳозир айни бунёд кардани боғҳои нав ҳаст. имрӯз агар мо шинонем, ҳоли то аввали баҳора 1-2 моҳ ҳаст, ин гӯё ки як сол пеш шинондагӣ борин пайдо мешавад. гӯё ки ниҳолҳои мо ҷойша мегирад, ҷунбиши гармии замин кати ниҳол амал меёвад, бо ниҳолҳои оянда дарахтҳои хуби ҳосилдиҳанда мешаванд. дар баробари парвариш ва фурӯши ниҳолҳо барзгарони корхонаи ниҳолпарварӣ ба нигоҳубини 60 гектар тогзор ва 70 гектар боғ низ машғул мебошад.